ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария навис. аргентинӣ вазни нимёна UFC Сантьяго Панзинибио ба ситораи вазни худ Ҳамзат Чимаев визв дода ӯро ба муҳориба даъват кард. ман фикр кардам ки Ҳамзат Чимаев бо Колби Ковингтон муҳориба мегузарона ва ман нақша доштам ки аз матчмекерҳо хоҳиш кунам ки маро дар ин муҳориба ҷангори эҳтиётӣ кунанд ва агар ки равади яктои аз онҳо ба муҳориба баромада натавонанд, пас ман тайёрам ки ба ҷои онҳо баром. акнун ҳозир вақте ман шунидам ки муҳорибаи онҳо баргузор намегардад, пас барои ман ҳамаи кор боз ҳам хубтар шуд, чунки акнун UFC агар ин муҳорибаро хоҳам, пас ман тайёрам. эй UFC, ман тайёрам, навиштааст Панзинибио. хотиррасон мекунам ки чанд муддат пеш президенти UFC Дана Вайт эълон кард ки муҳорибаи Ҳамзат Чимаев ва Колби Ковингтон дар коркар қарор дорад ва метавонад ки моҳи март баргузор гардад. аммо чанд рӯз пеш Ҳамзат ва дастаи ӯ эълон карда гуфтанд ки Колби Ковингтон барои ин муҳориба розигии худро додагӣ нест. аз ҳамин сабаб айни замон маълум нест ки Чимаев муҳорибаи навбатии худро кай ва зидди кӣ мегузаронад. шаби гузашта маълум шуд ки рақиби варзигари машҳур ва ҷавони тоҷик Нурулло Алиев дар UFC дигар мешавад. оиди ичи журналисти машҳури ТАСС Игор Лазорин дар телеграм-канали худ хабар дода чунин навишт: боз рақиби Нурулло Алиев барои дебюташ дар UFC иваз шуд. рақиби навро интизорем, навиштааст Лазорин. хотиррасон мекунем ки аз рӯи суханҳои худи Нурулло Алиев рақиби ӯ бояд ки ҷангори амрикои Трей Огден мешуд ва онҳо бояд ки рӯзи 25 феврал дар турнири UFC Fight Night меҷангиданд. аммо акнун аз рӯи суханҳои Игор Лазорин ташкилоти UFC барои Нурулло Алиев рақиби нав кофта истоданд. айни замон Нурулло Алиев дар Грозный қарор дорад ва аз он ҷо нияти ба амрико сафар кардан ва тамринҳои худро барои аввалин муҳорибааш дар UFC оғоз карданро дорад. барои ҳамин мо ба Нурулло сафари бехатар ва омодагии хуби беосеб орзумандем ва албатта ки хабарҳои навро интизорем. ситораи вазни 61 кг UFC Шон Омели оиди муҳорибаи рейтингии вазни худ ки байни Кори Сентхаген ва Марлон Вера баргузор мегардад фикрҳояшро баён кард. ман мехоҳам ки Марлон Вера Кори Сентхагенро шикаст диҳад ва ин чиз аён аст, чунки агар чемпиони вазни мо Алҷамин Стерлинг баъди муҳориба бо Генри Сехудо дар ҳақиқат ба дигар вазн барояд, пас муҳорибаи мо бо Марлон барои камарбанди вазни 61 кг муҳорибаи хеле калон мешавад. ё ин ки ман бо ғолиби муҳорибаи Генри Сехудо ва Алҷамин Стерлинг вомехӯрам ва ғолиб шуда соҳиби камарбанд мешам ва аввалин ҳимояи камарбанди худро зидди Марлон Вера мегузаронам, гуфтааст Омели. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Марлон Вера ва Кори Сентхаген рӯзи 19 феврал дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад. ана худи Шон Омели боша айни замон муҳориба ва рақиби таъиншуда надорад ва ногуфта намонад ки Шон Омели охирон муҳорибаи худро зидди Пётр Янг гузаронида бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд. дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман дар канали мо обуна шавем, фикр ақидаҳотонро нависен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.